дар асри наве ки мо зиндагонӣ мекунем, қариб ҳар як инсон мехоҳад соҳиби автомобил ва ё мошини нав бошад. Миллиардҳо инсон автомобил дошта дар ҳама фасли сол ба сафар баромада корҳои худро анҷом медиҳанд ва ҳодисаҳое ки ба транспортҳои ҷаҳонӣ рух медиҳад, баъзе ваҳшатнок, баъзе марговар ва баъзе ба дард оварда мерасонад. аз замоне ки транспортҳои ҷаҳонӣ пайдо шуд, сабабҳои марги инсонҳо хело зиёд шуд. ин саволе мебошад ки ҷавоб доданаш хело мушкил аст. чаро ки ҳар як инсон сабабу рӯзу соати марги худро дорад. агар транспорт ҳам набошад, мо ба марг дучор мешавем, ё ки хубтараш автомобил нахарида асп ё гӯшдарози бобогӣ мегирем. ба ҳар ҳол ба марг дучор мешавем. агар шумо рӯзе бедор шаведу худро дар даруни мошин, дар зери замин ё барф бинед, чӣ мекунед? чӣ мекардед? дарро кушода ба берун мебароед. аммо техника қобили эътимод нест, чаро ки онро инсон сохтааст. шояд дарҳо баста шаваду шумо баромада наметавонед. агар дар асп ё гӯшдарозе бошед, дар надорад, озод худро наҷот медиҳед. салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад филм ва саргузашти воқеӣ. бародарон, аз шумо хоҳиш мекунам дар навор лайк монед, фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед. агар гуфтаҳои маро иҷро кардед, ҳама якҷоя мебинем ки бо ин зану шавҳаре ки дар зимистон дар муддати 24 рӯз дар автомобил дар зери барф монданд, чӣ ҳодисаҳо рух дод. соли 2002 нависанда духтари америкоӣ барои навиштани достони навбатии худ дар зимистон бо мошин ба Норвегия мераванд. аммо ҳодисае ки интизораш набуданд ба онҳо рух медиҳад. рӯзи якум Наоми дар даруни мошин аз хунукӣ бедор мешавад. ба ҳар тараф менигарад, лек ҳама пушти тирезаҳоро барф фаро гирифта буд. духтар мехоҳад дарро кушояд, аммо дар баста шуда буд. шавҳарашро бедор карда мегӯяд дари мошин кушода намешавад. мед бедор шуда мехост дари тарафи худашро кушояд, аммо ин ҳам баста шуда буд. наоми мегуфт шояд ба хотири барфи зиёд бошад. мед гуфт ҳамааш аз хунукист, мошинро даргиронам, ҳамааш хуб мешавад. лек мошин ҳам гирон намешуд. наоми асабонӣ мекард, мед ӯро ба гап медаровард. хост дари пуштро кушояд, лек мошин тамоман баста шуда буд. онҳо ҳарду аз роҳ мегузаштанд. барфи зиёд меборид. мед гуфт дар ин ноустувории ҳаво рафтан хатарнок аст. барои ин онҳо мошинро ҷои канор гирифтанд. хуб шудани ҳаворо интизор буданд. ногаҳон хобашон бурд. бедор шуда худро дар ин ҳол диданд. наоми ҳама гуноҳро ба сари мед бор мекард. мегуфт ту хости ин ҷо монем, бо айби ту хоб кардем. мед намехост баҳс кунад, ҷустуҷӯ мекард то роҳе пайдо кунад. наоми мехост бо телефон занг занад, аммо дастгоҳ мавҷро намедошт. мед ба харита нигариста мегуфт мо дар канори роҳ қарор карда будем, ба ҳар ҳол моро нафаре мебинад. онҳо сендвичро бароварда шамъро равшан карданд то каме гарм шаванд. баъдии кор ин буд ки дар ҳамин вазъият наоми ҳомиладор буд, ба зудӣ бояд таваллуд мекард. ҳарорати берун -30 дараҷа буд ва онҳо дар ин доми яхин банд монда буданд. онҳо медонистанд ки хӯроки онҳо ҳатто ба як рӯз басанда нест. барои ин хӯрокро ба қисмҳои хурде тақсим карданд. наоми мегуфт хӯроки онҳо дар 12 рӯз басанда аст. оби нӯшокии онҳо танҳо 2 бочкаи хурде буд. онҳо фикр карда мегуфтанд чӣ хел худро наҷот диҳем. наоми пешниҳод мекунад ки тирезаи мошинро шикаста бароем. мед мегуфт хубтараш ҳеҷ коре намекунем ва мунтазири наҷотдиҳандаҳо мемонем. мегуфт мушкилӣ дар ин ки намедонем моро дар берун чӣ интизор аст. ҳама тарафи мошинро барф иҳота кардааст. рӯзи чорум мед хело зиёд сурфа мекард ки дар натиҷа обро резонд. наоми ба сӯи ӯ дод мезад. мед ҳам дод зада мегуфт
бояд сарпӯши бочкаро маҳкам мекардӣ. онҳо каме баҳс карданд. дертар мед аз Наоми бахшиш пурсида мегуфт бояд боэҳтиёт бошем. шаб мед садоеро шунавида бедор шуд. фикр карда нафаре барои наҷоти онҳо омада бошад. садо карда кӯмак мехостанд, лек касе набуд. ин садо аз худи автомобил буд. рӯзи ҳафтум. мед мехост бо ёрии шам тирезаи мошинро гарм карда барфро об кунад, то берунро дида тавонад. дертар Наоми аз хоб бедор шуда мехоҳад телефонашро гирад. ногаҳон телефон афтида батареяш меафтад. батареяро ба ҷояш монда телефонро гирон карда мебинад ки телефон мавҷро дошта истодааст. ба падараш занг мезанад. мегӯяд намедонем куҷоем, ман хело тарсида истодаам. мед мехоҳад фаҳмонад ки онҳо тахминан куҷоянд, лек Наоми гириста гап мезад ки намедонем дар куҷоем. лек якбора заряди телефон тамом шуд. ин ягона имтиёзи онҳо барои наҷот буд, аммо афсӯс ки ин фурсатро аз даст доданд. рӯзи нуҳум. мед қисми захираи хӯрокро ба Наоми медиҳад. худаш дербоз чизе нахӯрдааст. Наоми мегуфт чӣ мекунем вақте ки хӯрокамон тамом мешавад. Наоми мегуфт мо дар ин ҷо ҳалок мешавем. бояд коре кунем. тирезаро мешиканем ва мебароем. рӯзи 11. Наоми аз достоне ки нав навиштанашро оғоз карда буд, нақл карда истодааст. ногаҳон онҳо ларзиши шадидеро эҳсос карданд. аз роҳ мошине ки роҳро тоза мекард мегузашт. онҳо садо мекарданд. боварӣ доштанд ки онҳоро мешунавад, лек мошин бо як суръати баланд аз канори онҳо мегузашт. мед асабонӣ шуда ба ғазаб омада мегуфт чаро касе моро пайдо намекунад. онҳо боз ҳам баҳс мекарданд. рӯзи 15. мед барфҳои канори тирезаро пок мекард. Наоми шикамаш дард мекард, лек ба мед намегуфт. шаб Наоми бедор шуда мегуфт хело гарм шудааст. қисми аз мизи автомобилро ҷудо карда мехост тирезаро шиканад. мед бедор шуда намегузораду тирезаро шиканад. боз якбора шикамаш дард мекард. ӯ мегуфт дигар кӯдакро эҳсос намекунам. мед ҳама либосҳоро ба ӯ мепӯшонд то аз хунукӣ наҷот ёбад, лек Наоми мегуфт дарди шикамаш кам намешавад. мегуфт кӯдакро таваллуд мекунад. дертару кӯдакро дар даруни мошин дар зери барф дар рӯзи 15 таваллуд кард. акнун онҳо 3 нафар шуданд. мушкилии онҳо зиёд мешавад. каме пеш хоб мекарданд. акнун аз садои кӯдак хоб карда наметавонанд. даруни мошин хело сард шуда буд. мед дастонаш ва рӯяш сармо хӯрда буд. вазъияташ хело бад шуда буд. рӯзи 19. саҳар Наоми бедор шуда ба мед субҳ ба хайр мегуфт. намедонист ки мед кайҳо ҳалок шудааст. Наоми мехост ӯро гарм кунад, лек мед аз хунукӣ ҳалок шуда буд. Наоми бо кӯдак танҳо монда хост номаи падрудро нависта барои марг омода бошад. аз гуруснагӣ азоб мекашид. коғази дасташро ба даҳонаш гузошта мехост истеъмол кунад. агар хӯроке нахӯрад, маълум аст ки ҳам кӯдак ҳам худаш ҳалок мешавад. дар ҳамин ҳолат чизеро мехӯрад. гуфтани ин хело мушкил аст. ҳамин лаҳзаро худатон дар филм хоҳед дид. аз болои мошин ба рӯяш қатраҳои об мечакид. маълум буд ки барф хело тунук шуда равшанӣ намоён шуда истодааст. ӯ ба барф зарба зада билохир озодӣ ва равшании деринтизорро мебинад. Наоми ҳама ашёҳоро дар ҷуздон гирифта, кӯдакро хуб печонда, аз тирезаи мошин худро ба берун мебарорад. оҳиста оҳиста аз роҳ мерафт. якчанд қадам гузошта буд ки ба замин афтид. аз ҷой бархеста кӯшиш мекард ба пеш равад. якчанд соат баъд Наоми роҳ рафтанро давом медод.
дар фазо ҳавопаймоеро дид ки парвоз мекард. фаҳмид ки дар наздикӣ минтақаи аҳолинишине мебошад. каме пеш рафта ба замин афтида дид ки дар наздикӣ як шаҳраки хурде мебошад. сокинони ҳамин шаҳрак наоми ва кӯдакашро пайдо карда ба беморхона мебаранд. баъди барқарор кардани саломатӣ наоми ба кори нависандагии худ идома медиҳад ва гоҳе вақтҳо бо ёди шавҳари маҳрумаш достоне менависад. бо ҳамин филм ва навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. агар навор ба шумо писанд шуда бошад, лайк мемонем, фикру ақидаҳои худро дар комментария менависем ва нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад. ба силкаи дар описания буда ва ба комментария даромада силкаро зер мекунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр, то наворҳои баъдӣ. худо ёру мададгоратон.